ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз. имрӯз як қиссаи пандомӯзро пешкаш мекунем. таваҷҷӯҳ кунед ва то охир гӯш кунед. баҳси профессор бо донишҷӯй. рӯзе профессори донишгоҳ ҳангоми дарс ба донишҷӯ савол дод: ҳамаи мавҷудотро магар худованд офаридааст? донишҷӯ гуфт: бале, ҳамаи мавҷудотро худованд офаридааст. профессор гуфт: ин тавр ки бошад, дар дунё зулму бадӣ ҳам вуҷуд дорад, пас онҳоро ҳам худованд офаридааст ва аз рӯи қоидаи он ки аъмоли мо моҳияти моро ифода мекунад, пас метавон гуфт ки худованд золим ва манбаи зулму бадӣ аст. донишҷӯ надонист ки ҷавоб гӯяд ва сокит шуд. профессор ба худ фахр кард ва гуфт ки ана ман боз исбот намудам ки имони ба худованд як чизи беасос ва афсона аст. як донишҷӯи дигар дасти худро бардошта гуфт: профессор, мумкин аст ман ба шумо саволе диҳам? профессор гуфт: албатта, марҳамат. бигӯед ки хунукӣ вуҷуд дорад? профессор хандида гуфт: ин саволи ахмақона аст. албатта ки вуҷуд дорад. ту магар ягон вақт хунук нахӯрдаӣ? ҳамаи донишҷӯён ба тарафи он донишҷӯи нигариста хандиданд. донишҷӯ гуфт: ҷаноби профессор, дар асл хунукӣ вуҷуд надорад. мувофиқи қонунҳои физикӣ, мо хунукӣ гуфта дар асл набудани гармиро дар назар дорем. ноли мутлақ ин ба таври комил набудани гармӣ аст. дар ин ҳолат ҳар як модда ҳолати инертиро мегирад ва дигар қудрати аз худ нишон додани амалеро аз даст медиҳад. пас хунукӣ вуҷуд надорад. ин калимаро мо аз худамон бофтаем то он чиро ки дар ҳолати набудани гармӣ ҳис мекунем баён намоем. донишҷӯ давом дод: бигӯед профессор, торикӣ вуҷуд дорад? профессор гуфт: албатта ки вуҷуд дорад. донишҷӯ гуфт: шумо боз нодуруст мегӯед. торикӣ вуҷуд надорад. дар асл торикӣ ин набудани равшанӣ аст. мо метавонем равшаниро биомӯзем, таҳқиқ кунем, аммо торикиро на. як нури оддии равшанӣ ба олами торикӣ даромада онро равшан мекунад. мо ҳадду ҳудуди равшаниро метавонем андоза кунем, аммо торикиро на. чӣ гуна шумо дар фазои миқдорӣ торикиро таҳқиқу андоза мекунед? профессор хомӯш истод. донишҷӯ гуфт: шумо дар он фазо миқдори торикӣ неву чӣ миқдори равшанӣ вуҷуд дорад таҳқиқ мекунед, ҳамин тавр не? профессор бо ишораи тасдиқ сар ҷумонд. донишҷӯ гуфт: торикӣ ин фаҳмишест ки инсон барои баён сохтани он чӣ ки дар ҳолати набудани равшанӣ рӯй медиҳад истифода мебарад. донишҷӯ дафъаи сеюм аз профессор пурсид: бигӯед профессор, оё зулм бадӣ вуҷуд дорад? профессор ин дафъа нобоварона гуфт: бале, дар тамоми дунё ҷангҳо, кушторҳо, ғоратҳо ва ғайра байни давлатҳо, байни одамҳо, ҳодисаҳову ҷиноятҳои мудҳиши ҳаррӯзаи зиндагии мо нишонияти зулму бадӣ аст. донишҷӯ гуфт: дар асл бадӣ вуҷуд надорад. ин калима ҳам мисли он калимаҳои хунукӣ ва торикӣ аст. худованд холиқи кулли шайъин аст, аммо худованд манбаи зулму бадӣ нест. зулму бадӣ ин набудани имон ва ё муҳаббати худованд дар дили инсон аст. ҳамаи хайрҳо аз ҷониби худованд аст. зулму бадӣ бошад аз нафси бади инсон ва васвасаи шайтон сар мезанад. ин ба мисли хунукӣ аст ки дар ҳолати набудани гармӣ пайдо мешавад, ё ба мисли торикӣ ки дар ҳолати набудани равшанӣ зуҳур мекунад. баъди ин суханон профессор хомӯш монд ва дигар чизе нагуфт. номи донишҷӯ бошад Альберт Эйнштейн буд. бародарон, агар қисса ба шумо писанд омад, лайкро пахш кунед ва обуна шуданро аз ёд набароред. сар баланду хонаобод бошед.